дар Тоҷикистон рейдҳо алайҳи ҳиҷоб аз нав оғоз ёфт. режими Туркманистон таъқиботро густариш медиҳад. Тоҷикистон мавҷи нави коронавирус ва тамрингузаронӣ. рӯзи 25 июн дар TikTok видеонаворе пайдо шуд, ки дар он як корманди ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон аз як раҳгузари рӯймолдор талаб мекунад, ки рӯймолашро бадар кунад. барои исбот кардани даъвои худ, корманди ҳифзи ҳуқуқ оиди бегонагии рӯймол барои ҷомеаи Тоҷикистон ҳарф мезанад. зан ба ӯ муқобилат карда мегӯяд, ки ӯ муслима аст ва касе ҳақ надорад, ки ӯро маҷбур кунад рӯймолро рад кунад. видеонавори мазкур дар ҷомеаи Тоҷикистон вокуниши васеъро ба амал овард. истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқро барои ин амалашон танқид ва маҳкум карда, ба ҷасорати зан завқ карданд. сукут карда будем, ин зулма. блогери маъруфи тоҷик Абдураҳмон Сифирнӯ ба хабарҳо вазъиятро чунин шарҳ дод. албатта ки хабарҳоеро ки мо шунидем ва наворҳоеро ки мо аз дохили кишвар дидем, ки чӣ гуна коргарони ҳифзи ҳуқуқ занҳои тоҷика рейд мекунанд, барои ҳиҷоб доштани онҳо даъво доранд ва мегӯянд, ки ҳиҷобҳо моли тоҷик нест, ҳиҷобҳои худро гиред. албатта ки ҳақиқати 100% доранд. мутаассифона ин ҳукумате ки дар дунё машҳур аст бо мусалмонкушӣ, бо олим зиндон кардан, бо душманӣ бо дини Аллоҳ ва расулаш, ва имрӯз боз ҳамин корҳои касифи худро сар карданд. вақте ки солҳои гузашта дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон рейд мекарданд занҳои ҳиҷобдора, дар он вақт мо фаъол набудем дар муборизаи интернетӣ. вақте ки мо алҳамдулиллаҳ фаъол шудем ва вақте ки мо онҳоро шикаст додем ва пешкаши миллионҳо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон кардем, ин ҷиноятҳои онҳоро онҳо мағлуб шуданд, онҳо шармандаи дунёву қиёмат шуданд ва ин корҳошона бас карда буданд. ана акнун пас аз як чанд сол боз ҳам амалҳои худро идома додистанд. ман муроҷиат дорам ба тамоми хоҳарои мусалмони тоҷикистонӣ, бо сари баланд ҳиҷобҳои худро бипӯшед ва аз беғаззи Аллоҳ аз ҳеҷ кас натарсед. бидонед, ки мусалмонҳои тоҷик бо шумоанд. бонувон ва модарони азиз, вақтҳои охир тамоили бегонапарастӣ. ёдрас мекунем, ки бори аввал президент Эмомалӣ Раҳмон дар бораи бегонагии либоси исломӣ ба ҷомеаи Тоҷикистон дар соли 2015 ҳарф зада буд. суханронии рӯзи 6 март дар Душанбе дар назди занони фаъол ба муносибати ҷашни ба ном рӯзи модарон, ӯ занони ҳиҷобпӯшро танқид карда, онҳоро ба риоя кардани оинҳои бегонагон айбдор карда буд. кишвар ташвиқи либосҳои бегона дар баъзи шаҳру ноҳияҳои мамлакат низ ба як раванди ташвишовар табдил ёфтааст, махсусан дар шаҳри Душанбе. ина бирем барои сатр чика десаем занакуро гап задеса узбест. ина пас аз ин суханронӣ дар Тоҷикистон маъракаи зидди ҳиҷоб оғоз ёфт, ки то имрӯз идома дорад. занҳои ҳиҷобпӯшро ба шӯъбаҳои полис бурда маҷбур карда мешуданд, ки рӯймолашонро ба дар намоянд ва бо ин шаъну шарафи онҳоро паст мезаданд. طبق یک گزارشی مشترکی که از طرف سازمان‌های حقوق بشری شریکی بین‌المللی آید به حقوق انسان و تشبث ترکمنستان آید به حقوق انسان تهیه کردند که مقامات ترکمنستان تعقیبات را نسبت به آنهایی که فعالانه آنها را در شبکه‌های اجتماعی داخلی کشور تنقید می‌کنند یا در گرد حمایه‌های ضد حکومتی در خارج شرکت می‌ورزند شدت بخشیدند. در گزارش مذکور آمده است که اکثریت آنهایی که سیاست سرکوبگرانه رژیم ترکمنستان را آشکار تنقید می‌کنند دانشجویانی هستند که در دانشگاه‌های خارجی تحصیل می‌کنند و یا مهاجران و گریزگان می‌باشند که در خارج کشور زندگی می‌کنند. مقامات ترکمنستان بیش از پیش با طریق تهدید به این فعالان فشار می‌آورند. برای این در اکثر حالت‌ها آنها به بازداشت و بازپرسی خویشاوندان خود که در ترکمنستان زندگی می‌کنند مراجعت می‌کنند. هر قدر فعالتر باشد فشار به خویشاوندان فعال بیشتر می‌شود. علاوه بر واسطه‌های ترسانیدن، مقامات اینچنین به کمک مقامات کشورهای دوست خود مراجعت می‌کنند. مثلا فعالانی که در عملهای ضد حکومتی در روسیه و ترکیه شرکت داشتند از جانب ماموران امنیتی محلی بازداشت شدند و دانشجویان ترکمن نیز از جانب ماموریت دانشگاه‌هایشان آگاهانیده شدند.
дар робита ба он фаъолоне ки дар дохили кишвар ҷуръати интиқоди режими Туркманистон ва ё ҳамкорӣ бо нерӯҳои мухолифин дар хориҷаро доранд, алайҳи онҳо парвандаҳои ҷиноӣ бофта шуда оғоз мешаванд. Обращают достаточно большое внимание, то, что называется международным сообществом. раиси ташаббуси Туркманистон оид ба ҳуқуқи инсон Фарид Тухбатуллин зимни муаррифии гузориш гуфт ки онҳо барои баргардонидани ҷараён ва хотима додан ба таъқибот ба кӯмаки ҷомеаи ҷаҳонӣ ниёз доранд. Против вашего правительства. Так вот, начните следить еще ближе, так как нас больше с каждым разом. қобили зикр аст ки ҷомеаи ҷаҳонӣ 30 сол аст ки барои ҳамкорӣ бо режимҳои ҳукмравоии кишварҳои минтақаи Осиёи Марказӣ шароити мутақобилан судмандро меҷӯяд ва аз ҷиноятҳои содир кардаи онҳо чашм мепӯшад. Танҳо гоҳ-гоҳ саволҳои марбут ба сиёсати саркӯбии мақомоти минтақавиро ошкор мекунад ва он ҳам бошад танҳо дар он замон ошкор мекунад ки ба манфиатҳояшон рост ояд. С терроризмом. Не менее важным в плане обеспечения безопасности. бо вуҷуди мавҷи нави паҳншавии коронавирус дар тоҷикистон тамринҳои маршировка ба ифтихори 30-солагии истиқлолият идома дорад. муовини аввали вазири фарҳанги кишвар Обидҷон Назариён ки масъули ташкил ва баргузории тамрин аст, ба хабарнигорон гуфт ки мақомот ният надоранд омодагиро ба ид қатъ кунанд. мо корҳои омодагиро ба 30-солагии истиқлолияти кишвар идома медиҳем. то ҳол ба мо ягон дастури расмӣ оид ба бекор кардани маршировка нарасидааст, гуфт ӯ. маршировка аз рӯзи 17 июн оғоз ёфт ва дар он 15 000 донишҷӯ аз донишгоҳҳои гуногуни пойтахт ширкат доранд. то ҳол дар бораи лағв ё коҳиш ёфтани шумораи ширкаткунандагон чизе маълум нест, менависад Азия Плюс бо истинод ба манбааш дар шаҳрдории пойтахт. ёдрас мекунем ки мақомоти Тоҷикистон то чанде пеш пайдоиши беморони гирифтори сирояти коронавирусро рад мекарданд, аммо дар натиҷа 21 июн онҳо маҷбур шуданд ки расман мавҷи нави сирояти коронавирусро эътироф кунанд. ба ҳамон чизҳое ки ҳар рӯз духтурҳо мегӯянд тариқи васоити танқидкунандагон аллакай шабеҳии амалҳои ҷории режими Тоҷикистон ва амалҳои он дар ҷашни Наврӯзи соли гузашта ки дар натиҷа сирояти ҳазорон шаҳрвандон ва марги садҳо нафари онҳо ба вуҷуд омадааст, изҳор намуданд. нозирон қайд мекунанд ки режими Раҳмон эҳтимол аст ки аз таҷлилҳои бошукӯҳ ба ифтихори 30-солагӣ ба ном истиқлолияти кишвар даст накашад, зеро дар маркази пойтахт боғи нави истиқлолият дар 30 гектар замин ва стеллаи 121 метра сохта шудааст. мардумам дар рӯи девори худа хонаи худаша таъмир карда истодааст.